бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор наздик ба 700 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз якчанд хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар маркази шаҳр муташаккилона ҷараён дорад. Бояд гуфт, ки дар ин ҷо бунёди хонаҳои баландошиёна, роҳҳои даврашакл, майдончаи варзишӣ, маркази дилхушии кӯдакон аз ҷониби соҳибкорон пешбинӣ гардидааст. мо бо коригарои маҳаллӣ ҳамин бинои истиқоматиро ба пеш бурдем ва ин коригарҳо бо сару либоси бисёр хуб таъмин шуданд, хӯроки гарм, ҷои гарм, пойафзоли хуб ва маоши хуб гирифтанд. ин сохтмон фақат рангу бориш мондааст ва соли 2020 ният мо ҳамин аст, ки ҳамин биноро ба истифода бояд биспорем. кӯшиши мо ҳамин аст, ки Тоҷикистони зеборо бо зеботар бисозем, бо дар назари меҳмонои хориҷӣ бо хубтару зеботар намоён гардад. дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорон, тоҷирон ва шахсони саховатпеша саҳми арзанда гузошта, ҳамарӯза ташаббусҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешавад. сохта ба истифода додани марказҳои савдо, чойхона, номойхона, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳу роҳрав иқдомҳои хуби соҳибкорони маҳаллӣ мебошад. дар баробари иншоотҳои хурд, иншоотҳои бузург низ ба нақша гирифта шудааст. сохтмонҳои онҳо идома доранд. аз он ҷумла бинои баландошона, марказҳои хизматрасонӣ, корхонаҳо, иншоотҳои сохташаванда дар маркази шаҳр ва маҳаллаи 8-уми ҷамоати шаҳраки Ҳисор, дар ҷамоати деҳоти Ҳисор ва дигар ҷамоатҳо идома дорад. мо кӯшиш мекунем, ки иншоотҳои ба нақша гирифта шударо сари вақт бо сифати баланд сохта ба истифода диҳем. имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоату деҳот ва шаҳри Ҳисор корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашнҳои миллии кишвар бо маром идома дорад. сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд, ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои хуб истиқбол гиранд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъоти Навид.